Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. пеш аз ҳама рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. пешаи навура сар кардан ба сами ҳамаи шумо мерасонам бародаро, ки як бародари тоҷикамон дар шаҳри Москва документоша, праваи мошинша, паспорт, ҳамаи чизоша бигем гум кардагиай. хоҳиш мекунам аз ҳамаи бародаро ки дастгирӣ кунем, тои ки ҳамин бародар документоша дубора биёва. касое ки агар биёванд ҳамин документора бо призҳо ҳастай, боварӣ доред ки кӯмаки худатонро ба ин бародар дариғ намедорем. номерҳош дар рӯи экран мешавад, метавонед бо ин бародар дар тамос шавед. ва як бародар дигар срочна мошини фурӯшӣ доштааст, Ford Mustang, солош 2019. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва гуфтааст объёмаш 37, нархаш 400,000 сомонӣ, боз муомилаам дорад, документоша нав кардагӣ аст. хоб мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. хоб гуфтааст ки одамое ки харидори аниқ ҳастанд метавонанд ки занг бизананд. номерои бародар 0988 99 ва номерои ватсапи расияшам мемонем. ва гуфтааст ки бо рублани мешавад харидор, ё ин ки ягон хона дар душанбе ҳам бошад, алишани мешавад. салому алайкум бародарҷоно, ки ба сафедшави пӯст яъне пес меган танқисӣ мекашад. мана бародарҷоно, мо барои шумо раовардем тахфиф яъне эълон мекунем. мана метавонед дастрас гиред барои сафедшави пӯст, пигменто, таблетка ва маз. инчунин барои касалиҳои писариаза маз, собун, барои ревматизм, буғумдард мана намуду аста. инчунин барои угри, доначаву наракҳои рӯя гум кардан, аджими рӯя гум кардан, ҷинҷ мезанад, ку барои ҳамуно метавонед дастрас кунед. ва инчунин шумо метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. BMW бародаро, BMW FC соли 2014. марама тамошо мекунед. ҳамин моторш даи дизелай экономичнее расходуш кама. салон шарм мегирем, салон шарм як тамошо кунем. автопилот, пробегишам аги 84,000 старт-стоп, компютер, автомат, режими дута режим доштааст. спортай Экопро, кондиционер, мониторш, люкам дора. چند سو بکن نرخش؟ نرخ چند سو؟ 245 ساعت. همین نوزو کار میکنه؟ 93 545 60 00. خب زنگ بزنید یکا برای شما رو بیشتر معلومات میکرد با موبیلانی دوره. اینو به کانال افتالایف حتما صحبت کنین، برای شما رو ارزون میکنم. لطفاً بذار ارزون. لکسوی ریک 350 باردار و سالش 2011. объем севним бензини холи Америка. свеча хайхтон бистем мошин дар ҳолати хуби техника, 4 балон нав. салон шаг мегирем, салон шам як тамошо кунем. хоб танировка кардем. ҷа танировкаш ҳаст яка? багриф лифт. мошин як моҳ гаштаги будаст аз вагон. автопилот, старт-стоп, автомат коробкаш, кондиционер, DVD, люкам дора. не хафан, не хафан тамошо кунем.
چند سمکن آرخش؟ 240,000 بوم میلاد دو. واریانتی حالا 60 فقط سون. دور واریانت که دوام ماشین قدم بود شروع میشه. علیش ها؟ نمره تلفن ابو کمونه؟ 909 909 71 44 74 71 74 آه. او زنگ بزنید یک تا براش ما بیشتر معلومات بدن خیلی بود اختیاری حالتی ماشینا Toyota Corolla бардору Corolla 3 SK тамошо кунед 2013 сола объем 1.8 қати 4 та банонуш навай o'zim avval jo'sha kamera мекунам касида ки махсул мешавад номро якара мемонам занг бизанем бо якам барои шуморо пурра маълумот мета o'zi як салоншо мегирам кӯҷни салонай бардору дарои электран абагреф мултирул коробкаш автоматай монитор ҳаст тамоми навартош кор мекунам нақша чанд гуфтӣ рака 110,000 бо мобилаам дора номро якара мемонам як сола таъинровка дора номро якам пеш даста номрото номро яка 988 95 14 15 занг бизанед номро яка дар алоқа ҳаст ҳолаташ беҳтарин 4 та баноншам навай Chevrolet Cruze бардоро хубнакта ҳолати беҳтаринаш тамошо кунед касода ки мақбул мешавад номро якара мемонам занг бизанед бо якам барои шуморо пурра маълумот мета солаш 2009 объем 1.6 4 та баноншам навай o'zi man ҷоша камера мекунам спорт o'zi як гай пешам мегирамаш o'zi як салоншо мегирам дарои электран коробкаш автоматай мултирул кондитсионераш яхай тамоми навартош кор мекунад старт стопам дора лукам ҳаст салон кожаҳай o'zi як гай қафоам мегирамаш нархи чанд сум шидака 72,000 бо муомилаам дорам номро якара мемонам занг бизанед қайдтон муомилаи хуба мекунад кондитсионераш яхай номро яка 927 95 66 00 тамошо кунем баҳодаро айноми канали Автолайф занг бизанем бо барои шуморо арзонам мекунам иш консола яка поминаи Chevrolet Matiz бардоро иш 2010 объемиш 1.3 як холӣ объемиш 1 холӣ 4 та баноншам навай касода ки мақбул мешавад занг бизанед бо якам барои шуморо пурра маълумот метавам o'zi man як салоншо мегирам бисёртар ай мошино ҳами занакон мегиранд барои амона коробкаш автоматай кондитсионершам кор мекунад
Naortoş ҳамаш аст. Узгӯай пешона гирмаш. Дарои электрон. Ҳамаш қӯйдавия. Оз якай пешама гирмаш. Иш вагония, вагония на. Ардыш вагона. Нархи чанс мака? Нархи. Нархи чанс? Нархи 65000. Бомумдам дорам, ва карамем зангдан бо қатмон лехмам мекна. Номер акан 928 1855 57. خب من نمره اکرم میمونم هر دو شایمه اکران شیورالی تو کدامش که مقبول کن میشه باردارو زنگ بزنید با برای شما رو ارزون هم میکنه ولاتشون بهترینه هیچ نکلین که باردارو میکنیش خیلی